ассалому алайкум бинандагони азизу арҷманд, мухлисон ва алоқамандони футболи меҳан, шуморо даъват мекунем ба тамошои яке аз бозиҳое ки дар доираи рақобатҳои даври 14-уми Лигаи олии футболи Тоҷикистон бояд баргузор шавад ва тибқи нақша дар идомаи рақобатҳои даври мазкур мо шуморо дидори дастаҳои Истарафшан ва Равшани Зафаробод интизор аст ки ин бозӣ дар варзишгоҳи марказии шаҳри Истарафшан баргузор мешавад. Хуб, чӣ тавре мебинем ҳоло албатта баъд аз он ки суруди миллии Тоҷикистон садо дод, дастаҳо ҷойҳои худро дар майдон ишғол мекунанд, баъзе аз расмиёти дигар бояд иҷро шавад ва баъд аз ин бевосита таваҷҷӯҳ хоҳем кард ба ҳайъатҳои ду дастаи иштирокчии рақобати имрӯза. Ногуфта намонад ки айни замон дастаи Равшан аз ҳисоби имтиёзҳои касб кардааш дар зинаи охирини ҷадвали мусобиқа қарор дорад. Онҳо 10 имтиёз ба даст оварданд дар 13 бозӣ ва ин яке аз натиҷаҳои бад аст дар баробари тими Регартадас ва Истарафшан бошад бо 14 имтиёз дар зинаи ҳафтуми ҷадвали мусобиқа қарор дорад. Хуб, ҳамон тавре ки ба шумо маълум аст, дар моҳи гузашта беҳтаринҳо маълум шуданд аз ҷониби Лигаи футболи Тоҷикистон ва Ҳусейн Нурматов, капитани дастаи Истарафшан, беҳтарин футболбози моҳ эътироф шуд. Дар се бозие ки Истарафшан дошт, дар дутоаш ғалаба ба даст овард ва Ҳусейн дар онҳо албатта ҳунарнамоии бисёр хубу арзанда нишон дод. Ногуфта намонад ки Ҳусейн Нурматов, капитани нави дастаи Истарафшан, акнун ба ҳисоб меравад. Мо умедвор мешавем ки ин футболбози ҷавону умедбахш метавонад дар баробари ҳамдастаҳои дигараш барои расидан ба муваффақиятҳои хуб ба дастаи Истарафшан кӯмаки худро расонад. Нахуст биёед ба ҳайъатҳо таваҷҷӯҳ кунем ва шурӯъ мекунем аз дастаи мизбон. Ҳайъати Истарафшан барои бозии имрӯза ба таври зайл аст. Дарвозабон рақами 16 Фатҳулло Бобоев, футболбозоне ки дар майдон ҳастанд. Рақами 18 Ҷавоҳирбек Расулов, рақами 4 Исмоилҷон Охунҷонов, рақами 14 Диловар Бойқузиев, рақами 12 капитани даста Ҳусейн Нурматов, рақами 10 Ҳоҷибой Зиёев, рақами 77 Ойбек Ахтамов, рақами 30 Ҷафар Исмоилов, рақами 7 Отабек Зокиров, рақами 28 Манучер Ахмедов ва рақами 11 Амирҷон Сафаров. Сармураббии даста Нумон Ҳасанов, мутахассис аз кишвари Ӯзбекистон. ҳайати дастаи рақиби онҳо Равшани Зафаробод барои бозии имрӯза ба таври зайл аст. Дар хати дарвоза имрӯз бозӣ мекунад Саидов Муродулло бо рақами 16, футболбозоне ки дар майдон ҳастанд Мавлонҷон Исмоилов, рақами 17, рақами 13 Диёрбек Мараупов, Қурбонов Мирҷалол, рақами 22, рақами 8 Хурсанмурод Ҷумаев, рақами 27 Беҳрӯз Дусмуродов, рақами 10 Парвизҷон Деҳқонов, рақами 66 Ҷаҳонгир Қурбонбоев, рақами 11 Бахтиёр Зарипов, ҳамчунин рақами 75 Сардорбек Матмуродов ва Далер Маҳатов бо рақами 9. Сармураббии даста Раҳмоналӣ Абдуллоев аст. гурӯҳи доварон дар ҷараёни бозии имрӯза таҳти роҳбарии Насрулло Кабиров таъин шуданд. Ба ӯ дар канорҳо Ҷурабек Содиқов ва Комил Раҳмонов кӯмак мерасонанд. довари эҳтиётии Рустам Нурматов аст. нозири доварон Диловаршо Орзуев ва комиссари бозии Аҳлиддин Юнусов ба ҳисоб мераванд. خب تو оғози расмии рақобат вақти ба шумор боқӣ мондааст ва барои мо шумо Раҳмоналӣ Абдуллоев ҳам нишон дода мешавад ки аз миёнаи мавсими ҷорӣ ба ҳайси сармураббӣ дар тими Равшани Зафаробод фаъолиятро шурӯъ кард. خب бо ҳамин рақобат шурӯъ шуд. Аз маркази майдон чӣ тавре мебинем футболбозони меҳмон тӯбро ба бозӣ дароварданд. аллакай як бозӣ бо иштироки дастаҳои Лигаи олии футболи кишвар дар даври 14-ум сурат гирифт. ҳамон тавре ки шумо аз рӯйхати бозиҳои баргузор мешудаи даври мазкур огаҳӣ доред бинандагони гиромӣ, аксари бозиҳое ки дар даври мазкур сурат мегиранд дар вилояти Суғд барпо мешаванд. дар умум имсол аз вилояти Суғд албатта 4 даста дар чемпионат иштирок карда истоданд ки мо ҳатто дар даври мазкур ду дастаи вилояти мазкурро мебинем ки бо ҳам рӯбарӯ шуда истоданд. ин албатта дастаҳои Истарафшан ва Равшани Зафаробод аст ки ҳамин лаҳзаҳо ҷараёни бозии онҳоро шумо тамошо карда истодед. дирӯз Регартадази Турсунзода меҳмони Эсхатаи Хуҷанд шуд ва 1-0 дар ҳамон рақобат дучори бохт гардиданд. футболбозони меҳмон голи ягона ба номи Санҷар Ихсибоев дар дақиқаи 20 навишта шуд. хуб, дар идомаи рақобатҳои даври мазкур боз моро
дар вилояти суғд бозӣ бо иштироки хуҷанд ва хатлон интизор аст. ҳамчунин имрӯз бояд дастаи равшани кулов дар хонаи худ бар муқобили ҳудуди маркази варзиши артиш бозӣ кунад ва дастаи истиқлоли душанбе бошад. меҳмони файзканд мешавад. бозии ин ду даста дар ноҳияи рӯдакӣ дар варзишгоҳи нефтияник бояд барпо гардад. бо ҳамин албатта тартиби баргузории рақобатҳои даври 14 ки таъин шудааст ҷамъбаст мегардад пагоҳ ва баъд аз ин боз мо шуморо рӯзҳои истироҳатии ҳафтаи оянда 10-11 сентябр рақобатҳои даври 15 дар чемпионат интизоранд. хеле хуб фишор меоранд футболбозони дастаи сарафшан ва ҳоло онҳо тӯбро гирифтанд. партофти тӯб ба канори чап. инҷо ҳусейн нурматов ба тӯб омада мерасад. акнун ирсоли навбатии тӯбро аз сӯи ӯ мебинем ва ҳамдастааш амирҷон сафаров имкон надошт то ин ки аз ин ирсоли равонкардаи капитани даста самаранок истифода барад. бори дигар ин ҳолатро метавонед бубинед. тадриҷан ташаббусро футболбозони дастаи сарафшан акнун ба дасти худ гирифта истоданд ва кӯшиш мекунанд ки таҳти рақами 1 албатта имрӯз дар майдон бозӣ кунанд. ногуфта намонад ки сарафшан миёнаи ҳафтаи гузашта бозӣ ба таъхир андохташудаи даври сеюми чемпионатро доир кард. бар муқобили истиқлол дар сафар бозӣ карданд, аммо бо ҳисоби калонӣ 3-0 дастаи мазкур аз тими истиқлол мағлуб гардид ки дар ҷараёни он бозӣ ҳар се голро шервони мавадшоев ҳамлагари дастаи истиқлол ба ҳадаф расонд. аслан сарафшан дар нимаи якум бозии хубу арзанда нишон дод, аммо дар қисми дуюм чӣ тавре дидем онҳо ба фишорҳои дастаи ҳариф тоб оварда натавонистанд. дар натиҷа ҳамин гуна ҳисоби калон дар бозӣ ба қайд гирифта шуд. рисоли навбатии тӯб ба дохили ҷаримагоҳ чӣ гуна имконияти хуб аст дар ин лаҳза ва бубинед ки ин фурсати олӣ аз даст меравад. амирҷон сафаров имконияти хубе дошт, аммо зарбаи ӯ баланд аст ва ҳамзамон бо ин ишора мешавад ки эҳтимол онҷо офсайд буд. миёни дастаҳои мазкур бинандагони гиромӣ, албатта қаблан дар марҳилаи якуми чемпионат бозӣ баргузор шуда буд ва дастаи равшани сафаробод дар хонаи худ бо ҳисоби 2-1 Истаравшанро мағлуб кард. ҳамон бозӣ рӯзи якуми майи соли 2022 барпо гардид ки Бахтиёр Зарипов ду дафъа аз ҳайати равшани сафаробод гол зад. ҳамчунин Деудони ҳамлагари легионер дар ҳайати Истаравшан голи аввалро ба ҳадаф расонда буд дар дақиқаи 10, аммо баъдан дар дақиқаи 14 ҳисоб баробар шуд
ва сипас дар дақиқаи 54 мо дидем ки голи дуюми Бахтиёр Зарипов ғалабаи дастаи Равшани Зафарободро таъмин карда буд. Инак ин дуюмин набарди дастаҳо ба ҳисоб меравад. Гуфта намонад ки дастаи Равшани Зафаробод дастаи навкор дар мусобиқаи Лигаи олии футболи Тоҷикистон аст ва агар ба рӯйхати бозиҳои байни худии ин ду тим ҳам таваҷҷӯҳ кунем, дар Лигаи олӣ танҳо ҳамин як бозие ки болотар ёдовар шудам онро пайдо кардан мумкин аст. ирсоли навбатии тӯб, аммо инҷо дарвозабон албатта тавонист ки зуд ин ҳолатро бартараф кунад. хуб, ба фарқ аз бозие ки бар муқобили Истиқлол дошт тими Сарафшан, имрӯз баъзе аз тағйиротҳо дар ҳайати ин даста ба назар мерасад. Бояд бигӯям ки махсусан дар хатти дарвоза мо тағйиротро дида истодаем ки аз дақиқаҳои аввал ба майдон дарвозабони дигар ворид шудааст. ҳоло як фурсати хуб барои футболбозони дастаи Равшани Зафаробод мумкин пайдо шавад. ҳуҷум ҳамоно давом дорад ва билохира зарба ҳам мезананд футболбозони тими Равшан, вале чӣ тавре мебинед ин зарба хело ҳам баланд буд. Капитани даста Хурсанмурод Ҷумаев зарбаро равон кард. бори дигар таваҷҷӯҳ мекунем ирсол ибтидо аз ҷониби Парвизҷон Деҳқонов буд ва баъдан зарбае ки бо иштироки капитани даста Хурсанмурод Ҷумаев ба назар расид. Мирзоҳидҷон Ҷалилов ки дар бозии гузашта гуфтем дарвозабони асосӣ буд дар баробари Истиқлол, имрӯз дар курсии бозигарони эҳтиётӣ қарор гирифтааст ва ба ҷои ӯ Фатулло Бобоев ки таҷрибаи хуби бозӣ дар Лигаи олии футболи кишварро дорад, аз дақиқаҳои аввал ба майдон баромад. ҳамчунин ногуфта намонад ки дар хатти дифоъ ҳам тағйирот ҳаст. Диловар Бойқузиев аз дақиқаҳои якум вориди майдон шуд ва ӯ ба ҷои Асадбек Зиёзода вориди майдон шудааст ки дар бозии гузашта дар канори рости хатти дифоъ аз дақиқаҳои аввал ҳунарнамоӣ карда буд. ва агар боз ҳам ба ҳайат таваҷҷӯҳ кунем, тағйиротҳои дигарро дар ҳайати дастаи Истарафшан диданамон мумкин аст. Ҳамза Аҳтамов аз дақиқаҳои якум ба майдон набаромад. ним муҳофизатгар ба ҷои ӯ Ҳоҷибой Зиёев, футболбози дигари бо таҷриба, вориди майдон шуд. ирсоли тӯб тавассути канори рост инҷо бисёр хавфнок менамуд, аммо чӣ тавре дидем дифоъгарони дастаи Равшани Зафаробод ин ҳолатро бартараф карданд. бори дигар метавонед бубинед дар ин ҳолат Мавлинҷон Исмоилов ҳолати мазкурро бартараф кард. боз аз вазъияти стандарти ирсоли тӯб сурат мегирад, аммо ҳоло ин ҳолат чӣ тавре дида истодаед натиҷа надода истодааст барои футболбозони дастаи мизбон. боз ҳам гузариш тавассути канори чап, инҷо як имконияти дигар мумкин буд пайдо шавад, вале мавқеъгирӣ бисёр дуруст аз ҷониби муҳофизатгар Сардорбек Матмуродов боис бар он шуд ки ҳолати қаблӣ бартараф гардад ва инҷо довар қоидавайронкуниро акнун ба эътибор гирифта истодааст нисбат ба футболбози дастаи Истарафшан. чӣ тавре мебинед қоидаи бозӣ инҷо вайрон шудааст. хуб, лаҳзаи қаблӣ ки ирсоли тӯб аз канори чап анҷом дода шуд ва чӣ тавре дидем Сардорбек Матмуродов тӯбро аз дохили ҷаримагоҳ берун кард. баъдан зимни мубориза футболбози дастаи Равшани Зафаробод Ҷаҳонгир Қурбонбоев дар баробари ҳариф қоидаи бозиро вайрон кард. онҷо ӯ бо Ҷаъфар Исмоилов мубориза мебурд. хуб, вазъияти стандартӣ аст дар назди тӯб Отабек Зокиров.
иҷозат дода шуд акнун барои иҷрои зарбаи рост ҷониби дарвоза аст ва дарвозабон тӯбро чӣ тавре мебинед аз дохили ҷаримагоҳ берун мекунад. аммо фишори футболбозони дастаи Сарафшан ҳамоно давом дорад. муяссар нашуд ки тӯбро ба ҳамлагарон расонанд. Муродулло Саидов дарвозабон инҷо тавонист пешластӣ намояду ин ҳолатро бартараф кунад. Агар каме боз боварибахш ҳаракат мекард тӯбро ба даст мегирифт, хавфу хатар дар умум бартараф мешуд дар ҳуҷуми қаблӣ аз ҷониби дарвозабони мазкур. боз як талоши дигар аз сӯи футболбозони Сарафшан, аммо ин ҳама зарбаҳое ки мо шумо ҳоло дида истодаем дар 12 дақиқаи аввали бозӣ ҳеҷ натиҷае намедиҳад. хуб, дар баробари он тағйиротҳое ки болотар ёдовар шудам, бояд бигӯям ки бинандагони гиромӣ, воқеан ҳам сармураббии даста Нумон Ҳасанов баъд аз хотимаи бозӣ аз ҳунарнамоии шогирдонаш чандон қаноатманд набуд ва ӯ гуфт мо бояд барои беҳтар шудани савияи бозии футболбозон талош кунем ва кӯшиш намоем ки гӯем он ҳама мушкилиҳову камбудиҳое ки дар бозии даста аст онҳоро рафт созем. ва ҳамон тавре ки мо дидем дар воқеъ акнун корҳо зиёд ҳастанд дар ҳайати дастаи Сарафшан барои мураббии мазкур ва бояд барои беҳтар шудани натиҷа ҳатман кори даста ҷамъона сурат гирад. футболбозон ҳам машқу тамринҳоро беҳтар кунанд ва сиёди мураббиён низ бо истифода аз дастуру супоришҳои навбанави муосири варзишӣ барои беҳтар шудани вазъ дар тими Сарафшан чораҳои зарурӣ андешанд. ногуфта намонад ки Сарафшан, Равшани Зафаробод, Регар Тадази Турсунзода ва ҳамчунин дастаи Эсхатаи Хуҷанд айни замон 4 дастае ҳастанд ки дар қиёс бо дигар тимҳо дар ҷадвали мусобиқа мавқеи поинтарро ишғол мекунанд ва тимҳои мазкур дар умум агар бигирем чунин ба назар мерасад ки наметавонанд аз анамин қисми поёнии ҷадвали мусобиқа ба қисми болои, яъне ба панҷгонаи аввал бароянд ва дар марҳилаи сеюми чемпионат вақте ба ду гурӯҳ дастаҳо тақсим шуда як гурӯҳ барои чемпионӣ ва гурӯҳи дигар баҳри бақо муборизаро давом медиҳанд, ҷойҳои худро тағйир диҳанд. чун дида мешавад ки ҳоло анамон ҳам имкониятҳо, ҳам зарфиятҳо барои ин дастаҳо камтар аст дар қиёс бо тимҳои дигар. ва шояд клуби марказии варзиши Артиш ҳам бо дар назардошти он ки ҳайат тобистон хело хароб шуд, яъне чандин футболбозони муҳим боз дастаро тарк кардан, ин ҳолат давоми 2-3 мавсими охир дида мешавад, вале бо вуҷуди он соли гузашта Артишиҳо ба зинаи сеюми лигаи олӣ баромада буданд. аммо ҳоло метавон гуфт ки масалан ин 5 даста дар умум мумкин гӯем дар марҳилаи сеюми чемпионат баҳри бақо боз муборизаро давом медиҳанд. Эсхата дирӯз чун пирӯз шуд, шумораи имтиёзҳои худро ба 14 расонид ва ҳоло бои Сарафшан албатта баробар аст аз ҳисоби касби имтиёзҳо, аммо маълум мешавад ки бо дар назардошти таносуби беҳтари тӯбҳо Эсхата дар қиёс бо Сарафшан андаке беҳтар будааст, аз ин хотир як зина боло баромад ва Сарафшан акнун ба зинаи 8 поин фаромадааст. боз як ирсоли тӯб аз канори чап, аммо чӣ тавре мебинед ин ҳолат бартараф мешавад. инҷо бошад Насрулло Кабиров қоида вайронкунии футболбози дастаи Равшани Зафарободро ба қайд мегирад. зуд мехост дар лаҳзаи қабли футболбози дастаи Равшани Зафаробод тӯбро ба бозӣ дарорад, аммо чун ҳамдастааш кушода нашуданд, яъне худро пешниҳод накарданд барои қабули ин партофт, ӯ ҳам норозиёна тӯбро ба замин ҳаво доду худ мавқеъи дигарро дар майдон ишғол кард. тули дақиқаи охир акнун ба Равшани Зафаробод бисёр мушкил шуда истодааст гузаштани нимаи майдони ҳариф. чӣ тавре ман болотар ишора кардам, тадриҷан Сарафшан ташаббусро ба дасти худ мегирад ва бисёр гӯем талош карда истодааст то ин ки дар ҳар лаҳзае ки тӯбро аз даст медиҳанд дигар бора ба фишор гузаранду тӯбро ба худ баргардонанд ва силсилаи ҳуҷумҳои хавфноки ҷолиберо ташкил кунанд. як-ду дафъа ба онҳо муяссар шуд, аммо
он талошое ки буд албатта самараи зарурӣ надоданд. лаҳзае ки қоидаи бозӣ аз сӯи дифогари дастаи Сарафшан вайрон шуд, барои мо шумо нишон медиҳанд. ҳоло партофти тавили тӯб ба самти ҳамла, аммо бенатиҷа аст. ногуфта намонад ки тими Сарафшан дар бозиҳои охир натиҷаи худро хело беҳтар кард. ин албатта баъд аз омадани мураббии нав ҳам дида мешавад. аз Амирҷон Сафаров тӯбро мегиранд футболбозони дастаи Равшани Зафаробод. на инҷо акнун бубинед иштибоҳ аз ҷониби футболбозони дастаи меҳмон ба назар расид. ҳоло як имконияти хуб мумкин пайдо шавад. зарбаро ҳам мебинем. чӣ гуна зарбаи дақиқ ба ҳисоб шода мешавад. 1-0 дақиқаи 18-уми бозӣ ва ин албатта таҷлили зебои гол боз ҳам мухлисонро шоду масрур мекунад. гол чӣ тавре мебинед ба номи Отабек Зокиров навишта мешавад ки бо рақами 7 бозӣ мекунад. бениҳоят зарбаи дақиқ ва хавфноке ӯ иҷро кард ҷониби дарвозаи ҳариф. дар натиҷа дидем ки ин зарбаи ӯ ба як голи зебое ҳам табдил ёфт. бори дигар таваҷҷӯҳ кунед, ман ишора кардам ки шояд андаке дер шуд дар пас додан, вале ба ҳар ҳол ба Зокиров муяссар мешавад ки ин тӯбро бехато ба кунҷи дури қисми поёнии дарвозаи Равшани Зафаробод равон кунад. дарвозабон ҳарчанд ба самти тӯб ҷаид, аммо чӣ тавре мебинем ба тӯб расидан наметавонад ва Зокиров ба ин тартиб ҳамдастаҳояшро ба пеш мебарорад. агар 5 бозии охири дастаи Сарафшанро ба эътибор бигирем, бинандагони гиромӣ, дар умум метавон гуфт дар танҳо натиҷаҳоро дар чемпионат дар назар дорам. 2 ғалаба, 2 бохт ва 1 мусовӣ аст. аслан муваффақиятҳои тими Сарафшан аз даҳаи сеюми моҳи июн оғоз шуданд ки онҷо 2 дафъа пайдар ҳами Сарафшан Эсхатаро мағлуб кард, 2-1 ва 3-0 ва тавонист ки дар ҷадвали мусобиқа мавқеи худро хело беҳтар намояд. қоида вайронкунии навбатӣ инҷо ба назар мерасад нисбат ба Зокиров. чӣ тавре мебинед? қоидаи бозӣ вайрон шудааст. муборизаи китф ба китф ишора мекунад футболбози дастаи Равшани Зафаробод, аммо довар инро ҳамчун қоида вайронкунӣ баҳо дод. бори дигар метавонед бубинед ки Мирҷалол Қурбонов чӣ гуна бо Зокиров мубориза бурд. мухлисони ашаддии тими Сарафшан, онҳое ки албатта бо вуҷуди сину соли худ дар ҳеҷ маврид дастаро танҳо намегузоранд, хоса дар бозиҳои хонагӣ. ва воқеан бояд бигӯям ки Сарафшан яке аз шаҳрҳои футболии кишварамон аст. хурду калон доимо аз самими қалб тайёр ҳастанд ки барои ҳаводориву тарафдории арзанда аз тими худ ҳама корро дар майдон анҷом диҳанд. ирсоли навбатии тӯб. хуб, вазъиятҳои стандарти натиҷа надода истодааст барои Сарафшан. худи шумо ҳам ин чизро мебинед бинандагони гиромӣ. ва инҷо як иштибоҳи бисёр дағал аксулҳуҷуми футболбозони Равшани Зафаробод. офсайд ба қайд гирифта мешавад. офсайд ба қайд гирифта мешавад ва чӣ тавре мебинем дар ҳолати нобозӣ Далер Маҳатов қарор дошт. боз як ҳуҷуми дигар бо иштироки футболбозони дастаи меҳмон.
партофти навбатии тӯб, аммо ин ҳолатро ба осонӣ футболбозони тими Сарафшан бартараф карда истоданд. агар ба натиҷаҳои ҳафтаҳои охир нигоҳ кунем, дастаи Сарафшан махсусан дар моҳи гузашта, яъне моҳи август, Равшани Кулобро дар хонаи худ 3-0 шикаст дод. Баъд аз он бо клуби марказии варзиши Артиш онҳо мусовӣ карданд дар душанбе ва бозии дигар ки бар муқобили Истиқлол буд. Ман болотар дар борааш гуфтам ки бозӣ ба таъхир андохта шудаи даври сеюм бо пирӯзии дастаи Истиқлоли Душанбе ҷамъбаст шуд. خلاص حالا Сарафшан албатта بعد از تغییراتی که در کرسی مربیگی باشگاه بود توانست خیلی موقع خود را بهتر کند. این لحظه که پرتافت توپ به کنار چپ روانه شد و خود شما هم می‌بینید که در این حالت وجود داشتن آفساید زود به قید گرفته می شود. اما به هر حال باید اعتراف نماییم که هنوز این کفایت کننده نیست تا اینکه Сарафшан آرام باشد و اون خاطره که در منطقه خطرناک جدول مسابقه باقی ماندن آنها احتمالیت دارد و فرق هم بین آنها و دسته‌های پایانی یعنی رگارتادازو روشنی زفرآباد چندان زیاد نیست. همگی 4 امتیاز رو تشکیل می‌دهد. از این خاطر آنها با یک آمادگی جدی به بازی مذکور وارد شدند و تنها مقصد و هدف این است که صاحب 3 امتیازی مهم گردند و موقع را در جدول مسابقه به طور نظررس تغییر دهند. ارسال نوبتی توپ رو می‌بینیم و اینجا چطور دیدید باز هم امکان نمی‌شود برای امیرجان سفرов تا اینکه به توپ برسد. بسیار سپاس می‌کند از همدستش امیرجان، اما چطور دیدیم در احاطه 2 دفاعگری حریف بود و با اون محافظتگرانی دسته روشنی زفرآباد امکان ندادند که اولین شوت به توپ برسد. Otabek Zokirov برای پرتافت توپ تیاری می‌بیند. این مراتب ما ارسال توپ رو به داخل جریمه‌گاه ندیدیم، بلکه توسط بازیگزاری فوتبالبازان تیم سرافشان حرکت کرده ایستادند که این امکانیت را استفاده برند و ببینید چگونه پرتافت مناسب توپ به داخل جریمه‌گاه بود، اما این شانس عالی را جواهیربек расулов استفاده برده نمیتواند. محافظتگری مرکزی بسیار موقع را درست انتخاب کرد و توپ تا به او هم آمده رسید. البته اینجا اشتباه فوتبالبازان روشنی زفرآباد را هم ضمن موقع گیری و فارغ بالیشان باید اشاره کنیم که محض این عامل ها باعث بر آن شد تا این امکانیت خوب را جواهیربек расулов پیدا کند. زوکیروف پرتافت توپ به سوی به کنار مقابل. اینجا هم دستایش فاولانه هجوم رو میخواهند دوام دهند. حسین نورمتوف پس به قفا، یک ضربه از مسافه دور اما به نهایت بلند و نوانیق. او در لیگ عالی فوتبال کشور بینندگان گرامی البته یک قطار از بازی‌های هستند که برپا نشدند بنابر سبب بیان که باشگاه فوتبالی کشورمان در مسابقه‌های گوناگونی قروی اشتراک کرده بودند. در ماه‌های اپریل و اینچنین مای ما می‌بینیم که این بازی‌ها تاکنون برگزار نشدند. ولی یک امکانیت خوب میتواند باز هم به وجود آید و زوکیروف از جای خود بالا شد و توپ را نگاه داشت. ادامه هجوم را می‌بینیم با اشتراک فوتبالبازان دسته سرافشان و داور البته با سبب آنکه توپ در اختیار فوتبالبازان دسته سرافشان بود اجازه داد که همان هجوم دوام یابد. لیک پرتافت توپ از سوی اویبک احتماف هیچ نتیجه نداد برای دسته میزبان. بسان در مرکزی میدان توپ را فوتبالبازان سرافشان به خود برمیگردانند. ولی باید بگویم که سرافشان و همچنین روشنی زفرآباد از جمله آن دسته‌ای هستند که همه بازی‌های با تأخیر انداخته خود را علاقه دایر کردند
ягон бозӣ ба таъхир андохта шуда бо иштироки ин дастаҳо ба назар намерасад. чунин бозиҳоро ҳоло Истиқлол, Хатлон, Файзканд, Хуҷанд ва ҳамчунин клуби марказии варзиши Артиш дар ихтиёр доранд. тавсии канори чап ҳуҷуми навбатиро андозӣ мешавад. инҷо тӯб то ба Амирҷон Сафаров, албатта омада намерасад ба он хотире ки дифоъгар иҷозат нахоҳад дод. ва чӣ тавре дидем дар ҳолати қаблӣ муҳофизатгар Диёрбек Мараупов ҳамон ҳолатро бартараф кард. фишор бениҳоят зиёд аст аз ҷониби бозигарони Сарафшан ва тадриҷан чунин ба назар мерасад ки бозигарони Равшани Зафаробод мавқеҳои худро аз даст дода истоданд. ин боиси пайдо шудани хавфу хатари иловагӣ дар назди дарвозаи дастаи мазкур мегардад. ҳоло як партофти бисёр мувофиқи тӯб аст, аммо ҳамлагари ҷавони дастаи Равшан дар ҳамон лаҳза имкон пайдо накард ки ба тӯб бирасад. Далер Маҳатов ҳуҷуми ҷавобиро мебинем. канори чап боз ҳам фаъол аст дар ҳайати Равшан ва инҷо ирсоли тӯб маҳз аз ин самт сурат гирифт, аммо тӯб ба пои футболбози Равшани Зафаробод расида аз майдон берун шуд. хуб, зарбаи кунҷиро бояд акнун ним муҳофизатгар Ҷаъфар Исмоилов иҷро намояд. ва бубинед чӣ гуна зери фишор акнун ба иштибоҳ роҳ дода истодааст дарвозабони тими Равшани Зафаробод. агар даста ҷамъона ҳаракат накунанд футболбозони Равшани Зафаробод ва ба якдигар кӯмак нарасонанд дар чунин албатта бозӣ бисёр мушкил барояшон ки фишор зиёд аст аз сӯи дастаи мизбон. боз инҷо фишори мухлисонро ҳам бояд ба эътибор бигирем. пас хонохо тархишҳои зиёде ба вуҷуд меояд дар мавқеъгирии футболбозони тими Равшани Зафаробод ва ин чизро аллакай мо чанд бор мушоҳида кардем ва ин омил баъдан боис бар он мешавад ки мо як бенизомиро дар бозии дастаи мазкур бубинем ки ин боиси пайдо шудани ҳолатҳои зиёди дар ҳамбарҳамӣ дар назди ҷаримагоҳи тими мазкур мешавад ва аз ин албатта ҳариф метавонад самаранок истифода барад. гуфта намонад ки бозии имрӯза барои тими Равшани Зафаробод ҳам бисёр муҳим аст. ирсоли навбатии тӯб ба самти Маҳатов ва чӣ тавре мебинед боз ҳам офсайд ба қайд гирифта мешавад барои ин ҳамлагаре ки чандон қадду қомати баланд надорад. партофти навбатии тӯб, ҳоло як зарбаи рост инҷо аз ҷониби Зокиров ба назар расид, аммо чандон хавфнок набуд. шояд метавонист каме тасмими дигар бигирад дар ин лаҳза. Зокиров партофти бисёр мувофиқи тӯб ба самти ӯ омада истода буд, аммо зарба бо сар чӣ тавре дидед барои дарвозабони ҳариф Муродулло Саидов мушкилие пеш наовард. чун аз 5 бозии охири тими Сарафшан ёдовар шудам, ба маврид аз дар бораи бозиҳои охири тими Равшани Зафаробод ҳам бигӯям. охирин рақобате ки онҳо дар Лигаи Олӣ доштанд бо пирӯзии даста ҷамъбаст шуд. онҳо тавонистанд дар баробари тими Эсхата рӯзи 20 август 2-0 ғалабаи худро таъмин кунанд. ин дуюмин пирӯзии даста буд. Парвизҷон Деҳқонов ва ҳамчунин Ҷаҳонгир Алиев голҳои дастаро ба ҳадаф расонданд. ҳар ду гол ҳам дар қисми дуюми бозӣ зада шуд. ва бояд бигӯям ки ин дуюмин пирӯзии дастаи Равшани Зафаробод дар умум дар мусобиқаи имсол аст. ғалабаи аввалинашонро болотар ёдовар шудам ки бар муқобили Сарафшан рӯзи 1 майи соли ҷорӣ ба қайд гирифта шуд дар майдони хонагии Равшани Зафаробод. ҳамчунин 4 бозии дигарро мусовӣ кардааст тими мазкур ва дар 7 рақобат дучори бохт гардида
дар умум бо таносуби тӯбҳои 11 бар 28 дар зинаи охирини ҷадвали мусобиқа бо 10 имтиёз ҷо гирифтааст. дар 5 бозии охир 1 ғалаба, 1 мусовӣ ва 3 бохт барои ин тим сабт шудааст. мусовии онҳо бо тими хатлон буд рӯзи 3 июл ки дар майдони хонагии худ албатта он натиҷаро бозам ба қайд гирифтанд. тӯб дар майдон боқӣ монд ва ҳоло баъд аз паси нодурусти футболбозони Равшани Зафаробод дигар бора тӯб ба ихтиёри дастаи Истаравшан гузашт, аммо боз дар ин байн мизбонон ҳам ба хато роҳ доданд. ман бояд бигӯям ки Равшани Зафаробод аз ҳисоби касби имтиёзҳо дар хонаи худ нисбат фаъолтар аст дар қиёс бо бозие ки дар сафар дорад. дар сафар онҳо ҳамагӣ 3 имтиёз ба даст оварданд. мисли Эсхата ин натиҷаи пасттарин аст, вале дар хонаи худ аз ҳисоби касби имтиёзҳо Равшани Зафаробод дар зинаи 8-уми ҷадвал қарор мегирад. 7 имтиёз онҳо дар хонаи худ ба даст оварданд. талоши навбатии футболбозони Истаравшан барои идома додани ҳамла. Диловар Бойқузиев, паси ӯ ба ҳамдастааш. инҷо акнун албатта рафти бозӣ манъ карда мешавад ба он хотире ки боз як қоида вайронкунӣ дигар ба назар расид. дурабои бисёр хуб аз сӯи футболбозони дастаи Равшани Зафаробод, аммо бубинед дар лаҳзае ки имкон ҳаст ҳуҷумро хубтар давом диҳанд, як паси нодуруст ҳама ин талошҳои дастаи мазкурро барҳам мезанад. акнун довар рафти бозиро манъ карда истодааст ва то корти зард ҳам дар даст дорад, аммо пештар аз ин бояд ором кунад футболбозони ҳарду дастаро ки андаке эътирозҳоро ба ҳам баён доштанд. ва ба капитани дастаи Равшани Зафаробод Хурсанмурод Ҷумаев корти зард нишон дода шуд. муассис, роҳбар, футболбоз ва нафаре ки Равшани Зафарободро ба ҳамин сатҳ баровард маҳз Хурсанмурод Ҷумаев аст. албатта ин ҳама заҳмат талошҳои ӯро қадр кардан ва эҳтиром гузоштан лозим аст. мумкинам ҳамин гуна шахсони футболдӯст ки худ албатта рағбати зиёде доранд ба варзиши рақами яки сайёра метавонанд барои ноил шудан ба ҳадафҳои муайяне ба тим кӯмак расонанд. шояд сатҳи дастаи ӯ воқеан ҳам барои бозӣ кардан дар лигаи олӣ ҷавобгӯ набошад, аммо барои як мавсим тими Равшани Зафаробод албатта хело талош кард соли гузашта то ин ки рохати лигаи олиро ба даст орад. баъд аз легартар аз онҳо зинаи дуюмро касб карданд ва тавонистанд ки ба лигаи олӣ бароянд. акнун то куҷо албатта ин даста дар мусобиқа барои мавсими баъдӣ боқӣ мемонад ё на, аз идомаи иштироки онҳо вобастагии калон дорад.
боз як шонси дигар чӣ тавре медонед бо дар назар дошти оне ки низоми баргузории рақобатҳои лигаи олии имсол дигар карда шуд ва онҳо пайдо мешаванд. ҳатто агар дар зинаи охирини ҷадвал ҳам қарор гиранд. ҳоло як имконияти дигар, зарбаи бисёр ҳам хуб аз масофаи дур ва бубинед ки дар натиҷаи як иштибоҳи ҳариф чӣ гуна шонси хуберо пайдо мекунанд футболбозони Равшани Зафаробод. аммо зарбае ки аз масофаи дур зада шуд бениҳоят баланд буд. Беҳрӯз Дусмуродов ин зарбаро равон кард. боло чӣ тавре ба мо иттилоъ дода истоданд, рӯзи гузашта дар ҳамин майдон бозии ҳайатҳои ҷавонони ду даста баргузор шудааст ва бо ҳисоби 21-0 бениҳоят ҳисоби бузург ҳайати ҷавонони дастаи Саравшан бар муқобили ҷавонони Равшани Зафаробод ғалаба карданд ва аз рӯи маълумоти дигар танҳо 14 голи рақобатро як футболбоз аз ҳайати Саравшан ба ҳадаф расонидааст. Зокиров дар мубориза инҷо ноком мешавад ва тӯбро аз даст медиҳад. Далер Маҳатов партофти тӯб ба сӯи ӯ, инҷо дарвозабон зуд аз мавқеи худ берун шуд. Фатулло Бобоев ва тавонист ки ин ҳолатро бартараф намояд. ирсоли навбати тавили тӯб ба канори чап буд, аммо зимни гузаштан ба ҳуҷум зуд футболбозони дастаи Саравшан зуд футболбозони дастаи Равшан албатта хоса дарвозабони тим Саидов буд ки тавонист пештасӣ намуда пеши роҳи ҳуҷуми навбатии дастаи мизбонро бигирад. бисёрам хуб, Амирҷон инҷо пештасӣ мекунад. тӯбро нигоҳ медорад ҳоло ӯ, партофт ба канори муқобил. идомаи ҳуҷумро мебинем. як паси дигари бисёр мувофиқ аст ба дохили ҷаримагоҳ, аммо Зокиров ба тӯб расида наметавонад. ҳоло шонси бисёр хуберо дар ин лаҳза аз даст дод ин футболбоз ва метавонист голи дуюми худро ба ҳадаф расонад. Отабек Зокиров аммо ба тӯб нарасид. бояд бигӯям ки аз ҳар ҷиҳат акнун бартарӣ дар қисми якум воқеан ҳам дар ҳисоби дастаи Саравшан аст, ҳам аз нигоҳи фоизи дуракунии тӯб, ҳам аз нигоҳи ба вуҷуд овардани вазъиятҳои хавфнок, зарбаҳо ҷониби дарвоза, имкониятҳои хуби голзанӣ. ҳатто агар XG-ро ҳам ба эътибор бигирем, пас онҳо афзалият доранд. ин албатта тахмини эҳтимолии ман аст дар бораи XG, аммо онам бар асоси албатта мушоҳидаҳое ки дар рафти бозӣ буд пайдо шуданд. бахтиёр Зарипов каме осеб гирифт, аммо ҷиддӣ нест ва баъд аз чанд лаҳза боз ӯро дар майдон хоҳем дид. бозигарони Саравшан инҷо боз ҳам ба ҳуҷум мегузаранд ва бубинед чӣ гуна канори чап бисёр фаъол аст, он ҷое ки Ҷаъфар Исмоилов ва ҳамчунин Ҳусейн Нурматов бозӣ мекунанд. яке дифоъгари канорӣ ва дигаре ним муҳофизатгари канорӣ. پاس با کناری چپ
ва офсайд ба қайд гирифта мешавад. ин лаҳза ҳарчанд ҳуҷуми мазкурро бо гол ҷамъбаст кардан хостанд футболбозони тими Сарафшан, вале довар аз чунин рафтори Зокиров албатта норозӣ аст ва дуруст ҳам ҳаст. яъне баъд аз он ки садои шуда ки довар баланд мешавад, набояд кӯшиши иҷрои зарба сурат гирад ва маъмулан баъзан вақт агар дидаву дониста ё барқасона ин корро анҷом диҳанд, доварон метавонанд ҳатто ба футболбозоне ки берун аз қоида ҳаракат мекунанд корти зард ҳам нишон диҳанд. ба ин маъно ки албатта дидаву дониста қарори доварро инкор мекунад футболбоз. нисбат ба Дусмуродов инҷо қоидаи бозӣ вайрон шуд. бозигарони Равшан боз ҳам тӯбро ба худ бармегардонанд. инак як ирсоли дигар ва дарвозабон бубинед Фатҳулло Бобоев қариб буд ба як иштибоҳи бисёр дағал роҳ диҳад. аут ба фоидаи дастаи меҳмон аст. хуб, чун дар қисми якум имкониятҳои хуб барои дастаи Равшани Зафаробод пайдо нашуд, ба истиснои ҳамон зарбаҳое ки аз масофаи дур дидем, аммо онҳо баланд буданд, шояд акнун баъзе чизҳоро дигар кардан ҳам лозим аст, баъзе тағйиротҳо шояд ворид намудан лозим бошад ба ҳайати даста, то ин ки дар қисми дуюм ҳадақал кӯшиш кунанд то ҷониби дарвозаи ҳариф ҳуҷумҳои хавфноке роҳандозӣ намоянд. дар курсии бозигарони эҳтиётии ин тим футболбози бисёр бо таҷриба Ҷаҳонгир Алиев аст ки баъд аз осеб гирифтан як муддати умуман тӯлонӣ аз футбол дур шуда буд ва ҳоло дигар бора барои барқарор шудан дар ҳайати дастаи мазкур бозӣ карда истодааст. шонси бисёр хуб аст барои футболбозони Равшани Зафаробод ва бубинед чӣ гуна ин имконият пайдо шуд, аммо аз он истифода бурда натавонистанд. бениҳоят таркибборӯии хубе дар назди ҷаримагоҳи ҳарифа баъдан дар дохили он бо истифода аз ҳунар ва маҳорати инфиродии худ ба вуҷуд оварданд футболбозони Равшан, аммо дар ниҳояти кор ба онҳо муяссар нашуд ки ҷониби дарвоза зарбаи росте равон кунанд. хуб, лаҳзае ки агар албатта тӯб аз майдон берун шавад, баъдан барои мо шумо коргардон ҳатман ҳамон ҳолати хавфноки қаблие ки бо иштироки футболбозони Равшани Зафаробод буд нишон медиҳанд, вале дар ин байн боз футболбозони Равшан фаъолона ба ҳуҷум гузашта истоданд. ҳоло имконият ҳаст барояшон. тавассути канори чап ин ҳуҷум давом бояд ёбад ва зарбаи кунҷӣ ба фоидаи дастаи меҳмон. вақти асосии қисми якум хотима ёфт. ҳоло барои мо муайян накарданд ки чанд дақиқа илова шуд, танҳо 1 дақиқа. пардофти тӯб ва чӣ гуна голи олӣ! Чӣ гуна голи олӣ зада мешавад дар сонияҳои аввали дақиқаи иловагӣ. Футболбозони Равшани Зафаробод ба задани голи ҷавобӣ муваффақ мешаванд. бисёр ҳам хуб кор кард дар ин лаҳза Зарипов ва чӣ тавре мо шумо мебинем Бахтиёр тавонист ки андаке ба пеш омада баъдан ин зарбаи бисёр мушкилро бо сар ҷониби дарвозаи Фатҳулло Бобоев равон кунад ва дар натиҷа мо шумо мебинем ки ҳисоб баробар мешавад. воқеан ҳам футболбози мазкур бисёр олӣ дар ҳамон лаҳза
ҳаракат кард. Бори дигар хоҳем дид ирсоли тӯбро бубинед ба дохили ҷаримагоҳ ва фориғболии дифоъгарони дастаи Исарафшан дида мешавад. Як ҳамлагар каме пеш меояд, вале ҳеҷ кадоме аз футболбозони дастаи Исарафшан аз ҷои худ намеҷунбанд. Дар натиҷа зарба ба кунҷи наздики дарвоза равон шуд ва мо шумо голи ҷавобиро дидем. Албатта пеш аз ин гол ман тавре болотар ишора кардам, як имконияти хуби дигар барои Равшани Зафаробод буд, аммо онҷо аз фурсати доштаи худ меҳмонон истифода накарданд. Ҳоло ҳуҷуми ҷавобиро бо иштироки футболбозони дастаи Исарафшан мебинем ва зарбаи бисёр хавфнок аст аз ҷониби Зокиров, вале тавре мебинед дифоъгар дар лаҳзаи охир бартараф кард ва нагузошт ки тӯб то ба дарвоза равад. хуб, акнун зарбаи кунҷӣ ба фоидаи дастаи мизбон аст ва биёед бубинем ки онҳо аз ин вазъияти стандартии худ чӣ гуна истифода мебаранд. ирсоли навбатии тӯб, ин ҳолат бартараф мешавад. Баъдан боз як зарба аз сӯи Амирҷон, аммо ин зарба ноаниқ аст. Бо ҳамин дақиқаи илова шуда ба қисми якумам хотима ёфт. Бо ҳисоби 1-1 даставо ба танаффус мебаранд. Ҳарчанд дастаи мизбон бештар ташаббускор буд, имкониятҳои хуб дошт, вале дар идома чӣ тавре дидем онҳо аз фурсатҳои худ истифода набурданд. Хайр аз як гол ва дар дақиқаи илова шуда Бахтиёр Зокиров тавонист ки ҳисобро 1-1 кунад. Бо ҳамин ҳисоб ҳоло даставо ба танаффус мебаранд ва мо шумо баъд аз чанд лаҳза бесаброна оғози қисми дуюми рақобати мазкурро интизор мешавем ва хоҳем дид ки дидори имрӯза бо чӣ натиҷа ҷамъбаст мешавад.
қисми дуюм бо тағйирот дар ҳайати дастаи Равшани Зафаробод оғоз мешавад. Ҷаҳонгир Алиев бо рақами 18 ба майдон баромад ва ӯ Хурсанмурод Ҷумаевро иваз кард, ки дар қисми аввал албатта бо дастбанди капитанӣ дар ҳайати дастаи Равшани Зафаробод бозӣ мекард. Хуб, то оғози қисми дуюми рақобати дастаҳам чанд лаҳзаи дигар боқӣ мондааст. Ёдовар мешавам, ки нимаи аввал 1-1 мусови ҷамъбаст шуд ва ба голе ки Зокиров аз ҳайати дастаи Иста Равшан ба ҳадаф расонда буд. Баъдан мо штавре дидем ба ҳамлагари дастаи Равшани Зафаробод Зарипов муяссар шуд, ки ҳисобро баробар кунад. Гол албатта дар дақиқаи якуми иловагӣ ба ҳадаф расонида шуд. хуб, дар оғоз албатта бинандагони гиромӣ дигар бора ба ҳаятҳои ҳар ду даста назар меандозем, чун болотар ишора кардем, ки тағйиротам дар оғози қисми дуюм дар бозии имрӯза ба назар расид. ва биёд аз ҳайати дастаи мизбон шурӯъ мекунем. дар хати дарвоза Фатулло Бобоев рақами 16, футболбозоне ки дар майдон ҳастанд. муҳофизатгарон рақами 18 Ҷавоҳирбек Расулов, рақами 4 Исмоилҷон Охунҷонов, рақами 14 Диловар Бойқузиев, рақами 12 капитани даста Ҳусейн Нурматов. ним муҳофизатгарон Ҳоҷибой Зиёев, рақами 10, рақами 77 Ойбек Аҳтамов, рақами 30 Ҷаъфар Исмоилов, рақами 7 Отабек Зокиров. ҳамлагарон Амирҷон Сафаров, рақами 11 ва ҳамчунин дар хати ним муҳофиза Манучер Ахмедов ҳам ҳаст бо рақами 28. сармураббии даста Нӯмон Ҳасанов ба ҳисоб меравад. хуб, инҷо акнун тӯб аз майдон берун шуда истодааст. хуб, дар ҳайати дастаи Равшани Зафаробод футболбозони зерин бозӣ карда истоданд. инҳо рақами 16 дарвозабон Муродулло Саидов, дифоъгарон рақами 17 Мавлонҷон Исмоилов, рақами 13 Диёрбек Мараупов, рақами 22 Мирҷалол Қурбонов, рақами 8 Хурсанмурод Ҷумаев буд, ки гуфтем ба ҷои ӯ ба майдон Ҷаҳонгир Алиев баромад бо рақами 18. Беҳрӯз Дусмуродов, рақами 27, ҳамчунин Парвизҷон Деҳқонов бо рақами 10, рақами 66 Ҷаҳонгир Қурбонов, рақами 11 Бахтиёр Зарипов, рақами 75 Сардорбек Матмуродов ва рақами 9 Далер Маҳатов бозӣ карда истоданд. сармураббии даста Раҳмоналӣ Абдуллоев аст. инҷо қоида вайронкунӣ ҳасти футболбози дастаи Иста Равшан ба назар расид нисбат ба ҳариф ва чӣ тавре дидем дар мубориза бо Сардорбек Матмуродов. Ҳусейн Нурматов қоидаи бозиро вайрон кардааст. ҳоло бо даъвати довар ӯ аз футболбози ҳариф узр мепурсад ва довар ҳам баъд аз ин Насрулло Кабиров барои идомаи рақобат бояд иҷозат диҳад. онҳое ки нимаи аввали рақобати дастаҳои мазкурро тамошо карда натавонистанд, ман мехостам мухтасар фикри худро гуфта гузарам. қисми якум албатта бо бартари дастаи мизбон сипарӣ шуд. бештар онҳо имкониятҳои хуби голзанӣ доштанд, махсусан футболбозе ки ба задани гол муваффақ шуд. ғайр аз голи ба ҳадаф расондааш Отабек Зокиров боз фурсатҳои дигар ҳам дошт, аммо аз онҳо истифода набурд ва боз зарбаҳои дигарро ҳам дидем, ки дар умум онҳо натиҷа надоданд. ва танҳо дар охири қисми якум Равшани Зафаробод каме фаъол шуд. ду ҳуҷуми хубу хавфнокро мо бо иштироки онҳо дидем, ки дар кӯшиши якум аз масофаи бисёр наздик имкони зарбазаниро дар охирин лаҳза дифоъгарони тими Иста Равшан аз байн бурданд ва баъдан ирсоли тӯб аз канор ба дохили ҷаримагоҳ буд, ки дар натиҷа ба Зарипов муяссар шуд, ки тӯбро бо сар дар як ҳолати бисёр мушкилам қарор дошт, аммо ҷониби дарвоза равон кард ва дар натиҷа мо шумо шоҳиди голи футболбозони тими Равшани Зафаробод шудем. моло бо тӯб футболбозони Равшан ҳастанд. доварчӣ ишора мекунад. Асад Зиёд албатта бо тӯб қарор дошт футболбози тими Равшани Зафаробод. дар натиҷа бе қоида вайронкунӣ аз ӯ тӯбро гирифтанд. ҳоло ҳуҷум тавассути канори рост роҳандозӣ мешавад дар ҳайати тими Иста Равшан. тавассути канори рост мо дида истодем, ки тӯли дақиқаҳои охир бештар фаъолии Зокиров ба назар мерасад. партофти тӯб ба дохили ҷаримагоҳ, аммо ин ҳоло натиҷа надод.
боз як кӯшиши дигарро мебинем ва ин маротиб ҳам ирсоли тӯб ба дохили ҷаримагоҳ ҳеҷ натиҷае надода истодааст. Диловар Бойқузиев тӯбро боз ба нимаи майдони ҳариф равон мекунад. Инҷо ҳам дастааш имкон доранд ки дигар бора ҳуҷуми навбатии бисёр хуберо ташкил кунанд. Канори рост озод аст. Инҷо партофи тӯб ҳам сурат гирифт. Акнун зарба аз ин мавқеъ ва бениҳоят зарбаи баланду ноаниқ ва умуман метавонем бигӯем ки қарори нодурусте баровард. Дар ин лаҳза футболбози дастаи Сарафшан метавонист беҳтар ҳаракат кунад, андаке пештар омада баъдан партофи тӯбро анҷом диҳад ё ин ки аз ҳад зиёд агар ташнаи иҷрои зарба мешуд бо андаке наздиктар омада мавқеияти беҳтарро пайдо менамуд. Аммо ин корҳоро анҷом надоду якбора аз ҷои истодаи худ зарбаро равон кард ки дидем баланду ноаниқ буд. бозам бо тӯб футболбозони равшани Зафаробод ҳастанд. Инҷо акнун ирсоли тӯб аз ҷониби Ҷаҳонгир Алиев натиҷа надод ва дар ин муборизае ки дар маркази майдон сурат мегирад футболбози дастаи равшан ба хато роҳ медиҳад ва довар Насрулло Кабиров акнун ба ӯ корти зард ҳам нишон дода истодааст ки ин футболбоз Мирҷалол Қурбонов аст. تعداد لیگانرها در حیات هر دو دسته زیاد هستند و باید بگویم که این موسم در برگزاری رقابت‌های لیگ اولی برای اجازه اشتراک فوتبالبازان لیگانر اندک تغییرات وارد کرده شد. یعنی اگر قبلا 4 جمع 2 بود، یعنی 4 فوتبالباز به میتوانستند در میدان بازی کنند 4 جمع 1 دقیقه و بعدا از کرسی بازیگران احتیاطی یک لیگانر دیگر میتوانست لیگانر دیگر رو در میدان ایواز کند. پس این موسم این قاعده با 5 جمع 2 ایواز شده است. یعنی 5 فوتبالباز لیگانر در یک وقت و ساعت میتوانند و میدان برآیند از دقیقه اول و باز 2 نفری لیگانرهای دیگر از کرسی بازیگران احتیاطی همین لیگانرها رو میتوانند ایواز کنند. ارسال نوبتی توپ اما دروازه‌بان سعیدов اینجا بسیار خوب حرکت میکند و باید بگویم که در حیات هم استرافشان و هم روشنی زفرآباد تعداد لیگانرها بنیاد زیاد هم هستند که اکثر آنها از جمهوری ازبکستان میباشند. این به عهده هم نیست چون البته با جلب مربیان به واسطه از کشور ازبکستان هم ربط دارد و با این راه نتیجه دسته‌ها هم کوشش کرده می شود که کمی بهتر گردد. اما نه همه وقت البته شاید چنین گویم اصول نتیجه دهد به اون خاطره که اندک وقت برای مطابق شوی آنها و باز دیگر عامل‌هایی که به واسطه از نگاه فوتبالی تاثیررسان هستند میتوانند با چنین اشتراکی آنها گویم تاثیر منفی خود رو هم گذارند. یک ضربه بسیار خوب اینجا اجرا شد جانبی دروازه مجتبی دیدید زود دروازه‌بان فتح‌الله بابویف این حالت رو برطرف کرد. حالا امکانی با هجوم گذاشتن اکنون برای فوتبالبازان استرافشان است. توسط کنار چپ اوتابک زوکیرов و مرکز می رود عین زمان او و پاس میدهد اما پاسی بسیار نوانیق از سوی او روان شد. Манучер Ахмедов партофи тӯб аз сӯи ӯ ба хати ҳамла албатта ин ирсоли тӯб равона шуда буд аммо штавре мебинем дарвозабон Саидов боз ҳам пешдастӣ мекунаду зуд тӯбро ба дасти худ мегирад. Манучер таҷрибаи бениҳоят зиёди бозӣ дар лигаи олии футболи кишварро дорад. аслан ӯ солиёни зиёд шарафи дастаи хуҷанди хуҷандро дифоъ мекард, ҳатто ба ҳайси капитан ҳам бозӣ менамуд.
аммо акнун дар Истаравшан кору пайкори футболбозиашро давом дода истилааст. як ирсоли дигар ва баъдан боз ҳам зарба. чӣ тавре мебинед футболбозони Равшани Зафаробод дар ташкил кардани ҳамлаҳо бисёр хубам ҳаракат мекунанд ва дар чанд маврид ба онҳо муяссар шуда истодааст ки зарбаҳои хавфноки ҷониби дарвозаи Фатҳулло Бобоев равон кунанд. инҷо бошад акнун қоидаи бозӣ вайрон мешавад ва корти зард ба футболбози дастаи Равшани Зафаробод. Қурбонбоев ки бо рақами 66 бозӣ мекунад, инҷо аз сӯи довар бо корти зард ҷазо дода шуд. бори дигар метавонед бубинед Ҷаҳонгир дар ин лаҳза дер кард, дар натиҷа пои футболбози ҳарифро зер мекунад ки андаке ин боиси осеб гирифтани Ойбек Аҳтамов ҳам мешавад. хуб ин лаҳзаҳо ду тағйирот дар ҳайати дастаи Истаравшан сурат гирифта истодааст. Ҳоҷибой Зиёев ки дар майдон бозӣ мекард бо рақами 10 аз майдон гирифта шуд, ба ҷои ӯ Ҳамза Аҳтамов бо рақами 17 баромад. ҳамчунин Асадбек Зиёзода бо рақами 2 вориди майдон шуд ва ӯ ба ҷои Диловар Бойқузиев акнун бозиро давом медиҳад. тағйиротҳои мазкур албатта вобаста ба мавқеъ ҳастанд, чун болотар гуфтам ки дар бозии гузашта бар муқобили тими Истиқлол аз дақиқаи аввал Асадбек Зиёзода бозӣ карда буд ва баъдан дар қисми дуюм баъд аз иштибоҳое ки аз сӯи ӯ сурат гирифт, мураббӣ ба ҷояш Диловар Бойқузиевро ба майдон баромад. акнун тағйироти баръакс албатта ба назар мерасад. хело хуб инҷо тавонистанд аз фишори футболбозони ҳариф бигзаранд футболбозони тими Истаравшан ва идомаи ҳуҷуми мазкурро хоҳем дид. ирсоли тӯб ба дохили ҷаримагоҳ. ҳоло як имконияти дигар мумкин пайдо мешавад. Ҳусейн Нурматов ва зарбаи садаи ӯ аммо бартараф шуд. болотар гуфтам ки Ҳусейн дар моҳи гузашта аз ҷониби лигаи футболи Тоҷикистон ҳамчун беҳтарин футболбози моҳ эътироф шуд. инҷо нисбат ба ӯ қоидаи бозӣ вайрон мешавад. бале, ҷои шаку тардид нест ки дар ин лаҳза иштибоҳ аз сӯи футболбози дастаи Равшани Зафаробод сурат гирифт. ин футболбоз бо рақами 75 бозӣ мекунад. Сардорбек Матмуродов. бубинед, баъд аз он ки андар якдигар бозӣ кардан мехостанд Зокиров ва Нурматов, ӯ ба пои Ҳусейн бармехӯраду ин ҳолат боиси қоидавайронкунӣ мешавад. хуб вазъияти стандартӣ аст барои иҷрои партофти тӯб. акнун ҳозир шуд Ҷаъфар Исмоилов. ва бубинед ки ин лаҳза акнун як иштибоҳи бисёр дағал аз сӯи Ҳусейн Нурматов ба назар расид, аммо баъдан ӯ тавонист ин хатои худро зуд ҷуброн кунад. ҳарчанд баҳсу мунозираҳо ҳам пайдо шуда истоданд дар мавриди он ки оё бехато, яъне беқоида вайронкунӣ ин корро анҷом дод Ҳусейн, ё ин ки воқеан ҳамон лаҳза аз пироҳани ҳариф дошта ӯро манъ кард. Нурматов ирсоли навбатии тӯб аз сӯи ӯ, аммо инам натиҷа надод. боз бо тӯб футболбозони дастаи Истаравшан ҳастанд. ҳуҷуми навбатиро мебинем, лек ин зарбаҳо ҳоло воқеан ҳам як тӯҳфае ба мухлисон ҳастанд. аммо мухлисон тӯҳфаи дигарро интизор ҳастанд. ба дарвоза ворид шудани тӯбро интизор ҳастанд, на ин гуна зарбаҳое ки тӯбро ба онҳо баъси як армуғон албатта тақдим намояд. хуб, Ҳусейн ва хатои ӯ чӣ тавре мебинед ҳангоми мавқеъгирӣ ва лаҳзае ки мехост бо сар тӯбро албатта ба андастааш равон кунад иштибоҳ кард. баъдан зимни мубориза чӣ тавре дидем ӯ тӯбро аз футболбози дастаи ҳариф гирифт. тӯб дар ихтиёри футболбозони дастаи мизбон боқӣ мемонад ва инҷо акнун ирсоли тӯб ба дохили ҷаримагоҳ ҳам ҳаст, вале Ҷаъфар Исмоилов натавонист ки тӯбро соҳиб шавад. биёед бори дигар бубинем лаҳзае ки
партофти тӯб аз ҷониби Ойбек Аҳтамов сурат гирифт. باز یک فوتبالبازی равшани Зафаробод осеб гирифтааст. این нафаре аст ки баъд аз майдон рафтани Хурсанд Мурод Ҷумаев ҳоло бо дастбанди капитани бозиро давом дода истодааст. Парвизҷон Деҳқонов футболбози бо таҷрибаи дастаи равшани Зафаробод. ин лаҳзае аст ки бархурди ӯ бо футболбози дастаи Иса Равшан ба назар расид, аммо дувар иҷозат дод ки рафти бозӣ давом ёбад. бо Зокиров чӣ тавре мебинем дар ҳамон лаҳзае ки барои тӯб талош мекарданд, онҳо ба ҳам бархӯрданд. рафти бозӣ манъ карда мешавад ва инҷо боз ҳам ишора ба он аст ки бояд аз нав тӯб ба бозӣ дароварда шавад, аммо чӣ тавре дидем футболбозони дастаи равшани Зафаробод саросема бор тӯбро ба бозӣ дароварда ҳатто ҳуҷумам ташкил карданд ва ба задани гол муваффақ гардиданд. офсайд будааст. албатта бидуни иҷозати довар ҳам ҳуқуқ доштанд ки тӯбро ба бозӣ дароранд, аммо маълум мешавад ки нобозӣ, яъне ҳолати офсайд боис бар он шуд ки ҳамон ҳуҷум бекор карда шавад. каме боз ҳам гӯем футболбозони тими Сарафшан дар як лаҳзаи бисёр ҳассос ва муҳим барои худ таваҷҷӯҳро мутамарказ намекунанд. дар натиҷа мебинем ба бозигарони дастаи Равшан муяссар шуда истодааст ки ҳуҷумҳои хавфноке ташкил кунанд. қоидаи бозӣ вайрон шуд ва корти зард аз сӯи довар ҳоло ба футболбози тими Иса Равшан нишон дода мешавад. ин Асадбек Зиёзода аст ки чанд лаҳза пештар аз ин ба майдон баромад. тӯба бозӣ дароварда шуд ва бояд эътироф намоем ки дар умум агар аз дақиқаи 40 ин тарафро баҳо диҳем, пас футболбозони дастаи равшани Зафаробод дар ташкил кардани ҳамлаҳо ва созмон додани вазъиятҳои хавфнок дар баробари Иса Равшан ҳеҷ камоӣ надоранд ва ҳатто дар баъзе аз мавридҳо ҳуҷумҳои ташкил кардаи онҳо нисбатан ҷолибу хавфноктар ҳам буд. ишораое ки албатта ба зарбаҳои қаблан иҷро шуда аз масофаи дур доштем ба ин ҳолат ҳам рабт дорад, чун бори дигар худатон метавонед бубинед зарбаи бисёр қавӣ аз масофаи дур иҷро мешавад, аммо ин зарба баланду ноаниқ аст. хуб, мехостам дар бораи бозигарони ҳайати эҳтиётӣ ҳам истода гузарам. малакаи тағйиротҳоро мо дар ҳайати ҳарду даста дидем. дар курсии бозигарони эҳтиётии тими Иса Равшан дарвозабон Мирзоҳидҷон Ҷалилов қарор дорад. футболбозони дигар мисли Бахтиёр Абдураҳмонов рақами 22, Искандар Орипов рақами 25, Шаҳзод Иноятов рақами 5 ва Отабек Каримов рақами 20. бо се тағйироти дигар албатта дастаи Равшан метавонад анҷом диҳад. ҳоло имконият ҳаст барои тими Равшани Зафаробод. Зарипов партофти тӯб аз сӯи ӯ, вале ин ҳолат бартараф шуд.
муборизаи футболбозони Равшани Сафаробод давом дорад. Боз ҳам Бахтиёр бисёр фаъол аст. зуд тӯбро ба ҳамдастааш равон кард, аммо Парвизҷон Деҳқонов натавонист ки дар ҳамон ҳолат ҳуҷумро давом диҳад. Акнун аксулҳуҷум ё ҳуҷуми ҷавобии футболбозони Иса Равшанро имкон доштем бубинем, аммо дар маркази майдон хато сурат мегирад. ҷаҳонгир Алиев паси бисёр хуб ки аввалиш ба тӯб мерасад. инҷо дифогари дастаи Иса Равшан албатта имконияти беҳтар дошт ва тавонист ин ҳолатро бартараф намояд. зарбаи кунҷӣ ба фоидаи дастаи меҳмон аст. дар як ҳолати мушкил қарор гирифт Зарипов ва тӯбро ба пои футболбози ҳариф зада аз майдон берун кард. дар натиҷа ин зарбаи кунҷиро аз ин вазъияти тангу мушкил барои худ ва ҳамдастҳояш эҷод мекунад ки воқеан ҳам метавон гуфт ин натиҷаи хуб аст. амирҷон Сафаров ана акнун як имконияти хуб метавонад барои ҳамлагари дастаи Иса Равшан пайдо шавад. амирҷон бо тӯб аст, андаке интизор мешавад, паси бисёр мувофиқи ӯ, идомаи ҳамларо мебинем ва дер кардан дар иҷрои зарба. ба ҳар ҳол ҳуҷум ҳоло давом дорад ва ба Сафаров акнун имконият дода нашуд. ҳуҷуми хубу бисёр диданиеро ташкил кардан, аммо бенатиҷа. ҷаҳонгир Алиев вазъияти хавфнокеро метавонад ӯ ба вуҷуд орад, аммо на, ин ирсоли тӯб чандон хуб иҷро нашуда аз ҷониби ҷаҳонгир. тавассути канори рост ҳоло ҳуҷуми навбатиро мебинем бо иштироки футболбозони Иса Равшан, аммо на, ин талошҳои охир натиҷа надода истодааст барои Иса Равшан ва тӯли чанд дақиқаи охир ҳам мо зарбаҳои росту хавфнокро бо иштироки бозигарони дастаи мазкур ҷониби дарвозаи ҳариф надидем. дар маркази майдон тӯб боз ба ихтиёри футболбозони Равшан гузашт. ҳоло тавассути канори рост акнун ин ҳуҷум бояд давом ёбад. ирсоли тӯб сурат мегирад ва бубинед ки чӣ гуна имконияти хубе метавонист барои Зарипов пайдо шавад. агар ӯ тӯбро манъ карда метавонист, як имконияти хуби дигар барои иҷрои зарба барои ӯ пайдо мешуд. тӯбро дар майдон нигоҳ дошта натавонистанд муҳофизатгарони Равшан. дар натиҷа зарбаи кунҷӣ ба фоидаи дастаи мизбон аст. тағйирот акнун дар ҳайати дастаи Иса Равшан ба вуқӯъ мепайвандад. аз майдон гирифта мешавад Ойбек Аҳтамов ки тӯли дақиқаи охир начандон бозии хуб дар маркази майдон нишон медод ва зуд ба хато роҳ медод. ба ҷои ӯ бо рақами 5 Шаҳзод Иноятов мебарояд. ин лаҳза акнун барои чунин рафтораш довар албатта қоидавайронкуниро аз ҷониби Асадбек Зиёзода ба қайд гирифта истодааст. рости Асадбек дар ин гуна ҳолатҳо мебоист каме бо диққаттар бозӣ кунад, аммо ӯ бо дастонаш бевосита пеши роҳи ҳаракати футболбози ҳарифро гирифта истодааст ва бо ин роҳ албатта ба қоидавайронкунии навбатӣ роҳ медиҳад. ногуфта намонад ки ӯ дар қисми дуюм ба майдон баромад. аллакай як дафъа бо корти зард ҷазо ҳам дода шуд аз ҷониби довар.
خب این لحظه اکنون ما تغییرات رو در هیئت دسته روشن ظفرآباد میبینیم. از کرسی بازیگران احتیاطی با رقم 24 جواهیر غیبуллоев تیار است که به میدان برآید و او به جای دلیر محاتف بازی را دوام میدهد که با رقم 9 در خط حمله بازی میکرد. خب در کرسی بازیگران احتیاطی تیم روشن ظفرآباد با 3 نفر دیگر باقی ماندند. اینها شاه محمد اوخونов دروازه‌بان رقم 31، فوتبالبازان دیگر امید اودیناев رقم 21 و رقم 5 شاهروخ قابلبеков. نیمکت بازیگران احتیاطی تیم روشن ظفرآباد چندان پررو نیست. همگی 5 فوتبالباز اینجا نام‌نویس شدند، در حالی که یکی از آنها باز دروازه‌بان است. معمولا تغییرات در خط دروازه کم صورت میگیرد و چطوری میبینیم اگر چنین حساب کنیم 4 فوتبالباز تنها میتوانند از بین بازیگرانی که به میدان آمده کمک خود را رسانند در روی خط بازیگران احتیاطی دسته روشن ظفرآباد ثبت شده است. این مشکلی نه تنها خاص یک دسته روشن ظفرآباد است بلکه در بسیار دسته‌های لیگ اولی دیده میشود. هجوم نوبتی هم با پرتوف البته جنبست شد، اما فتح‌الله بابویف دروازه‌بان سرافشان توانست که زود از موقع خود پیشتر برآمده این حالت را برطرف کند. عموما پرابلم یا مشکلی نورسایی فوتبالبازان خوب در چمپیونات کشورمان البته هست و این مشکلی چنین به نظر رسیده ایستاده است که سال به سال باز هم بیشتر شده ایستاده است. فوتبالبازان جوان و نورسه که خواهش بسیار خوبی خود را نشان دادن دارند هستند، ولی بیشتر از آنها بعد از 1 یا 2 موسم بازی کردن رشد نمیکنند، پیش نمیروند، در نتیجه نمیتوانند که جای خود را در هیئت دسته ها اشغال کنند و این باعث برام میشود که البته ما ببینیم که آنها بعدا از صف بیرون میمونند. ببینید همگی 10 دسته داریم در لیگ اولی که در هیئت هر کدام از آنها 4-5 لیگیونری هستند. یعنی فوتبالبازان محلی در هیئت باشگاهی کشورمان کم به نظر میرسند. وضعیت استانداردی با اشتراک فوتبالبازان دسته استرافشان زوکیرов برای اجرای ضربه تیاری می‌بیند. ضربه بسیار خوبی او، اما دروازه‌بان البته در این گونه موردها وظیفه دار است که ضربه ها رو برطرف کند و از عهده این کار هم سعیدов میبراید. ولو دروازه‌بان تیم روشن ظفرآباد اشاره کرده است که شاید اندکی آسیب گرفته است و با کمک طبیبان نیازمند است. خب جدی نبوده است آسیب گرفته سعیدов و دروازه‌بان مرادالله حالا توپ را به بازی می‌دارد. پایده ویرانکنی نوبتی مراتب از سوی فوتبالبازی که چند لحظه پیشتر از این به میدان آمده بود چنین حالت به نظر رسید. حمزه احتمov یک بار دیگر میبینیم. بله بسیار دقیق بازی کرد در برابر جواهیر غیبуллоев.
اینجا اکنون در مبارزه با دروازه‌بان قاعده بازی رو ویران کرده است فوتبالبازی تیم روشنی ظفرآباد. خودتون هم بار دیگر میتوانید شاهد شوید. دروازه‌بان فتح‌الله بابویف از جای خود بیرون شد، زود توپ رو به دست گرفت، بعداً ظریفов در مبارزه با او بیرون از قاعده حرکت کرد. اسدبек زیوزاده پاسی جوابی به کناری راست. اینجا فرصتی بسیار خوب برای حملهگری مرکزی به وجود میاد، اما این امکانیت رو استفاده برده نتوانست امیرجان سفرов و بعداً ضربه مذکور به نهایت بلند و نوانیق اجرا میشد. حمزه احتمов این ضربه رو روان کرد. بیاید بار دیگر ببینیم. کمی البته هنگام قبول و کارکرد توپ امیرجان درست حرکت کرده نتوانست، در نتیجه شانسی ضربه‌زنی از دست رفت. باز هم در مرکز میدان قاعده ویران کنی است و اینجا داور نصرالله کبیرов مجبور میشد بار دیگر کارت زرد را از جایبش بیرون کند. خب غیباللویف که چند لحظه پیشتر از این نسبت به خودی قاعده بازی ویران شده بود، اینجا با قاعده ویران کنی دست میزند و با او هم کارت زرد نشان داده شد. تعداد کارت‌های زرد هم در بازی امروزه خیلی افزود. خصوصا در قسم دوم اینجا بار دیگر میتوانید ببینید. نمیتونم بگویم که این انتقامگیری غیباللویف از فوتبالبازی دسته حریف است، چون در لحظه قبلی محض احتمов نسبت به او قاعده بازی رو ویران کرده بود، اما این مراتب برخوردی دو فوتبالباز کمی جدی‌تر به نظر رسید. در نتیجه حتی از احتمال دور نیست که با پایش بروی حمزه احتمов هم برخورد در همان لحظه جواهیر غیباللویف. من میخواستم یک معلومات رو درباره سرداوری دیدار امروزه نصرالله کبیرов به سهم شما رسانم. چطور بیاید این هجوم رو اول ببینیم. حالا امکانیتی خوب است برای فوتبالبازان دسته روشنی ظفرآباد. پس داده میشد به داخل جریمه‌گاه، ضربه رو میبینیم و دروازه‌بان برگرداند. کمی نفهمی بین فوتبالبازان روشنی ظفرآباد هم بود، نمیدونستند که کدوم از اونها باید ضربه زنند. در نتیجه کمی با تاخیر البته جانب دروازه حریف ضربه زدند که چندان ضربه محکم و دقیق هم نبود و دروازه‌بان فتح‌الله بابویف اون رو برطرف کرد. حسین نورمتov ارسال توپ به سوی شهزاد اینایتov. نه، اینجا پرتافتی او به نتیجه است، ولی توپ باز هم به نزد شهزاد میاد. اکنون او توپ رو به کاپیتان برگردون. دیگر باره هر دو این فوتبالباز توسط کنار حرکت کرده ایستادند که هجومی جالب تشکیل کنند و به نتیجه است. یک امکانیت خوب ممکن برای فوتبالبازان روشنی ظفرآباد پیدا شود و ببینید چگونه شانسی خوب است. ضربه از مسافه دور اجرا می شود ولی خطا میکنند در این حالت. آیا افساید نبود در آغاز این هجوم؟ اگر واقعا هم افساید نباشد پس این اشتباه بسیار دغل است که ما و شما با اشتراک فوتبالبازان دسته ایسترافشان دیدیم. حالا آتابک کریمov برای برآمدن به میدان تیاری می‌بیند. خوب دو تغییرات هست. ابتدا در حیاتی دسته روشنی ظفرآباد امید اودینایف با رقم 21 به میدان میبرد و پرویز جان دهقانov از میدان گرفته می شود. خوب بعدا در حیاتی دسته ایسترافشان هم به میدان برآمدن آتابک کریمov رو ما و شما باید ببینیم. بله، آتابک به جای حمزه احتمов به میدان میبرد. تمام فوتبالبازی که خود چند لحظه پیشتر از این وارد میدان شده بود از بازی او سرمربی قانع نیست و او را از میدان میگیرد. این البته جای تشویش است، جای نگرانی است برای فوتبالباز که خود در قسم دوم به میدان برآمد اما باز او را از میدان میگیرد مربی. حسین نورمتov اکنون توپ را از دست داده است و ببینید همین گونه اشتباه‌های بسیار دغل از جانب فوتبالبازان دسته ایسترافشان کم نیستند. اما هنر و مهارت فوتبالبازان روشنی ظفرآباد کفایت کننده نیست که از این گونه خطاها ثمرناک استفاده برند. اینایتov و اینجا هم در مبارزه‌ای که با
муҳофизатгари канории дастаи Равшан дошт, муваффақ нашуд. исмоилов ҳам дар анҷоми партофт чандон муваффақ нест. ман тӯли дақиқаҳои охир ӯ ва ҳамдастааш Зокировро ҳам чандон фаъол намебинем. ҳоло як имконияти дигар барои Равшани Зафаробод мумкин пайдо шавад. на акнун албатта ба Бахтиёр Зарипов муяссар намешавад ки тӯбро дар майдон нигоҳ дорад. масъалаи оне ки кадоме аз ин дастаҳои имрӯз ғолиб мебароянд ҳанӯз албатта норӯшан боқӣ мемонад. 10 дақиқаи дигар аз ҷумлаи дақиқаҳои асосӣ, ҳоло акнун метавон гуфт 9 дақиқа барои ҳар даста боқӣ мондаааст ва шояд боз дақиқаҳои иловагиро ба эътибор бигирем. ҳудуди 13-14 дақиқа дар ихтиёр доранд ҳар кадоме аз ин дастаҳо, то ин ки тавонанд дар ин бозӣ бисёр муҳим барои худ соҳиби 3 имтиёзи зарурӣ шаванд. бубинед, дар даври 14-ум дастаҳо тавре бо ҳам рӯбарӯ шуданд ки ман дар назар дорам 4 дастаи қисми поёни ҷадвали мусобиқаро ки онҳо албатта метавонанд дар сурати пирӯзӣ ба даст овардан мавқеи худро дар ҷадвал беҳтар кунанд. ҳоло як имконияти дигар барои тими Сарафшан. боз як ирсоли дигари тӯбро мебинем ва ин кӯшишҳо натиҷа надода истодааст. ба ҳар ҳол мавҷи навбатии ҳуҷум, пайдар ҳам зарбаҳо, лек ҳеҷ кадоме аз ин кӯшиши футболбозони Сарафшан натиҷа намедиҳад. чунин ба назар мерасад ки баъзе вақт дар ҳамин гуна ҳолатҳои муҳим аз ҳад зиёд саросема ҳастанд футболбозони дастаи Сарафшан. Каримов Отабек ҳоло пас медиҳад ва бубинед ки инҷо бо як таркибороии хубе мехостанд ин ҳуҷумро ба нуқтаи ниҳоӣ расонанд, вале дар лаҳзаи охир дифоъгарони Равшани Зафаробод ҳам пай бурданду иҷозат надоданд ки ин партофт бе мамоният ба дохили ҷаримагоҳ равона шавад. Асадбек Зиёзода паси ӯ ба канори рост, идомаи ҳамларо мебинем. акнун шонси бисёр хуб, зарба ва гол. Зарба ва гол. бубинед ки чӣ гуна ҳолати мушкил буд барои дарвозабон, аммо ӯ ҳам ин ҳолатро хело наздик буд бартараф кунад, вале аз ӯдаи кор набаромад ва ба ин тартиб голи дуюм зада мешавад ки ин маротиб ҳам Отабек Зокиров, нафаре ки қаблан голи якумро ба ҳадаф расонда буд, дар задани голи мазкур саҳми арзандаи худро мегузорад. воқеан ҳам ӯ буд ки дар як ҳолати бисёр муносиб аз партофти ҳамдастааш истифода бурда зарбаи хуберо ҷониби дарвозаи ҳариф равон кард. бори дигар мебинем чӣ тавре ишора кардам барои дарвозабон албатта имкони баргардондани ин зарба буд, аммо андаке бубинед тӯб баъд аз он ки наздик ба ӯ омад баландтар ҷаид, дар натиҷа дарвозабон Саидов натавонист ин ҳолатро бартараф кунад ва ба ин тартиб мо мебинем ки дар даҳаи охири бозӣ ҳисоб тағйир меёбад. 2-1 акнун Сарафшан пешсаф аст. гол дар дақиқаи 82 ба номи Зокиров сабт шуд. ногуфта намонад ки аз канор албатта ҳамдастҳояш бисёр кӯмаки хубе расониданд барои расидан ба ин натиҷа. махсусан канори рост ки болотар ишора кардем, фурсатҳои хуберо ба вуҷуд оварданд. Зарипов бисёр зебо мегузарад ва акнун зарба мезанад ва тӯб ба футболбози дастаи Сарафшан расида аз майдон берун шуда истодааст. воқеан ҳам ҳунару маҳорати бисёр ҷолиб дорад Бахтиёр Зарипов, футболбози дастаи Равшани Зафаробод ва доимо бо ҳаракатҳои худ аз ҳамдастаҳои дигараш фарқ карда меистад. имрӯз ҳам бештари вақт ҳангоми ба вуҷуд омадани вазъиятҳои хавфнок мо ҳунарнамоии хуби ӯро шоҳид шудем. Ҷаҳонгир Алиев дар назди тӯб аст. ирсоли тӯб аз сӯи ӯ, аммо пештар аз он бархурди футболбозон ба назар расид. аз ин хотир довар ҳоло аз нав албатта иҷозат медиҳад ки зарбаи кунҷӣ ба бозӣ дароварда шавад. бояд бори дигар бубинем. ба инҷо боз ҳам афтиши футболбози дастаи Равшани Зафаробод ба назар мерасад.
дар бораи Насрулло Кабиров ман болотар ишора кардам ки мехостам як маълумотро ба сами шумо расонам. чӣ тавре медонед вақтҳои охир як қатор аз доварон ба қатори доварони конференсияи футболи Осиё ки барои қазолат кардани бозиҳои муҳим ҷалб мешаванд ворид шуданд ва се гурӯҳи доварони тоҷик барои қазолат кардани як қатор аз бозиҳои муҳим дар марҳилаи интихобии ҷоми Осиё байни наврасони то 17 сола ва байни ҷавонони то 20 сола даъват шуданд ки яке аз онҳо гурӯҳи Насрулло Кабиров аст ва ёвари ӯ Исмоил Нуралиев аз 10 то 18 сентябр бозиҳои гурӯҳи С-ро дар кишвари Лаос ҳакамӣ мекунанд ки ин рақобатҳои марҳилаи интихобии ҷоми Осиё 2023 байни ҷавонони то 20 сола дар ҳамин гурӯҳ аст, яъне гурӯҳи С. берун аз майдон бояд кӯмаки тиббӣ расонида шавад ба футболбози дастаи Истаравшан. Исмоилҷон Охунҷонов ҳоло чанд лаҳза берун аз майдон боқӣ мемонад ва инак бояд бо иҷозати довар ӯ ҳам ба майдон баргардад. штавре ман болотар ишора кардам ғалаба дар ин бозӣ бисёр муҳим аст барои ҳар ду даста ва агар Истаравшан тавонад пирӯзиро нигоҳ дорад пас дар ҷадвали мусобиқа шумораи имтиёзҳои худро бо клуби марказии варзиши артиш баробар мекунанд, яъне шумораи имтиёзҳои ин ду бошгоҳ ба 17 баробар мешавад. аммо ҳамзамон бо ин бояд ман бигӯям ки ҳамин лаҳзаҳо дастаи артиш ҳам дар сафар бозии худро доир карда истодааст бар муқобили тими Равшани Кулоб, лекин натиҷаи он бозӣ дастраси ман нест ва ба сами шумо ҳам онро расонида наметавонам. боз ҳам албатта як лаҳзае ки қоидаи бозӣ вайрон шуд инҷо ба назар мерасад. тими Истаравшан бинандагони гиромӣ дар хонаи худ соҳиби 7 имтиёз шудааст дар 6 бозие ки қаблан доир карда буд ва агар имрӯз тавонанд пирӯзиро нигоҳ доранд аз рӯи ин нишондиҳанда онҳо аз зинаи ҳафтуме ки ишғол мекунанд ба зинаи панҷум метавонанд бароянд, яъне шумораи имтиёзҳои дар хона касб карда ба 10 то мерасад барои тими Истаравшан. ҳамин замон шумораи имтиёзҳои дар хона ва дар сафар касб кардаи Истаравшан баробар аст 7тоӣ ва дар маҷмӯъ 14 торо ташкил медиҳад. лаҳзае ки голи дуюмро футболбозони Равшани Зафаробод ба дарвозаи худ сар доданд, агар аҳамият дода бошед бозигарони даста бениҳоят афсӯс мехӯрданд аз оне ки ин қадар заҳмату талошҳои онҳо дар намин гуна лаҳзаҳои ҳассос дигар самаровар нашуд ва онҳо ин голи бисёр дарднокро ба дарвозаи худ сар доданд. вале баъд аз он ки гол зада шуда аз ҷониби футболбозони Истаравшан дигар мо ҳуҷумҳои ҷавобиро бо иштироки футболбозони Равшани Зафаробод надидем. албатта онҳо бо касби як имтиёз ҳам бисёр хурсандона метавонистанд аз ин бозӣ ба хонаи худ баргарданд, аммо чӣ тавре мебинем акнун дар анҷоми рақобати имрӯза онҳо голи дуюмро ба дарвозаи худ сар медиҳанд. ҳоло бояд мубориза баранд барои оне ки голи дуюми сардодаи худро талофӣ кунанд. то куҷо муваффақ мешаванд вақт нишон медиҳад. вақт ҳам ҳоло албатта
برای فوتبالبازان دسته روشن ظفرآباد اصلا در این گونه موردها برای هر دسته که مغلوب شده است بسیار تیز سپری میشوند. имконият ҳоло пайдо шуд. ҷаҳонгир алиев пасиу ба зарипов аст ва муборизаи ҷиддии зарипов то ба охир талош мекунад. тубро нигоҳ дошт ё на ба ӯ муяссар нашуд ва туб аз майдон берун шуд. аз ин хотир аз назди дарвоза акнун туб ба бозӣ дароварда мешавад. хуб ба ин тартиб вақти асосии рақобати имрӯз ҳам хотима меёбад. 4 дақиқа вақти иловагӣ таъин карда шуд ба дидори имрӯзаи дастаҳои Истаравшан ва Равшани Зафаробод. Ғайбуллоев ва инҷо ҳоло албатта ба футболбозони Равшани Зафаробод муяссар нашудааст ки ҳуҷуми навбатии худро ташкил кунанд. Пас ба канори чап идомаи ҳуҷумро мебинем. на акнун ин лаҳза вақте ирсоли тӯб сурат мегирифт бенатиҷа буд. партофте ки ним муҳофизатгари канори дастаи Равшани Зафаробод равон кард. хуб тағйиротро дар ҳайати дастаи меҳмон мебинем. аз курсии бозигарони эҳтиётӣ инҷо ба майдон мебарояд футболбоз Шоҳрух Қобилбеков ва ӯ ба ҷои футболбозе ки бо рақами 66 бозӣ мекард Ҷаҳонгир Қурбонбеков бозиро давом медиҳад. дактараш Ҷаҳонгир Қурбонбоев аз майдон гирифта шуд. ба ҷояш Шоҳрух Қобилбеков ба майдон баромад. футболбозони Равшани Зафаробод ҳатман ҳоло талоши муборизаи худро мехоҳанд давом диҳанд, аммо ба онҳо муяссар намешавад ки инҷо ба ҳуҷум гузоранд. баръакс ҳоло дастаи мизбон як шонси дигар пайдо мекунад. зарба аз масофаи дур, аммо дарвозабон Муродулло Саидов ин ҳолатро бартараф кард. вақт аст ҳудуди 2 дақиқаи дигар то ин ки футболбозони Равшани Зафаробод барои ташкил кардани ҳамлаҳои ҷолиб талош намоянд. бисёр гузариши хубе аз ҷониби Ҷаҳонгир Алиев. идомаи ҳамларо акнун мебинем. партофти тӯб ва бубинед ки чӣ гуна ин шонси хубро аз даст доданд бозигарони дастаи Равшан, чун канори чап холӣ буд. онҷо 2 футболбоз интизори ин партофт буданд, аммо партофти чандон мувофиқе анҷом дода нашуд. Истаравшан ҳам дар ташкил додани ҳуҷуми ҷавобӣ чандон муваффақ нест. ва дигар бора бозигарони меҳмон барои ташкил кардани ҳамлаи навбатӣ талош карда истоданд. хуб дар ҳафтаи оянда бояд бигӯям ки Истаравшан меҳмони Регартадаз мешавад. ин бозӣ дар шаҳри Турсунзода баргузор мегардад ва бозии дастаи Равшани Зафаробод дар хонааш бар муқобили Равшани Кӯлоб аст ки рӯзи 11 сентябр ин бозӣ барпо мешавад. Истаравшан бошад рӯзи 10 сентябр бозии худро бояд доир намояд. ҳанӯзам тӯб дар ихтиёри футболбозони Равшани Зафаробод аст ва чӣ гуна зарба ва голи зебое инҷо ба қайд гирифта мешавад. маҳорати олии инфиродии як футболбоз ба Равшани Зафаробод кӯмак карда истодааст то ин ки ҳисобро баробар намояд. Ҷаҳонгир Алиев воқеан ҳам истеъдоди хеле хуб дорад. ин футболбоз беҳуда яке аз аввалинҳо шуда дар давраи навин аз чемпионати кишварамон ба яке аз дастаҳои пурқуввати чемпионати Ӯзбекистон нагузашта буд. дар Насаф бозӣ мекард, дар Лигаи Чемпионҳои Осиё ҳунарнамоӣ кард, аммо баъдан ҳамон осеби бисёр вазнини бардоштааш ӯро як муддати тӯлонӣ аз футбол дур кард. ва дигар бора чӣ тавре мебинем аз нимаи дуюми мавсими гузашта ӯ ба ҳайати Равшани Зафаробод пайваст ва оҳиста оҳиста ҳаракат карда истодааст ки ҳамон формаи хуби варзишиашро барқарор кунад. то ҷое ба ӯ ин кор ҳам муяссар мешавад ва инҷо голи задаи навбатии ӯ баёнгари он аст ки истеъдод ва ҳунари вижаи худро
то ҳанӯз албатта дорад ин футболбоз ва дар ҳамин гуна мавридҳо метавонад онро нишон диҳад. Бисёр зарбаи дақиқ, бисёр зарбаи олӣ ва ба ин тартиб ҳисоб 2-2 мешавад. бинандагони гиромӣ, бовар нокарданӣ, бисёр як ҳунарнамои ҷолибу диданӣ бо иштироки ҳар ду даста рақобати тезу тунд ва пуршиддатеро дар майдон дидем. ҳар ду даста бозии арзанда нишон доданд ва шояд бигӯем ки имрӯз рақобати онҳо бо ҳисоби мусови хотима ёфтанаш барои ҳар ду ҷониб ҳам аз як тараф хуб буд, хато нахоҳем кард. Ба он хотире ки аз рӯи адолат бигирем, воқеан ҳам ҳар ду даста ҳеҷ кадоме барои пирӯзӣ арзанда набуданд, аммо барои касби имтиёз ҳар кадоме аз онҳо хело талош карданд ва дар ниҳояти кор муваффақам шуданд. бори дигар метавонед бубинед ин голи бисёр зебои Ҷаҳонгир Алиевро аз масофаи дур ва ба ин тартиб дар дақиқаи 94-уми бозии ҳисоб 2-2 мешавад. Сипосгузорам ки тӯли ин муддат моро ҳамроҳӣ кардед. Як бозии бисёр хубу диданиро аз даври 14-уми Лигаи Олии футболи кишвар дар мавсими 2022 якҷо тамошо кардем. дар назди микрофон шоре Парвизи Маҳмадамин буд. бо умеди пирӯзии дастаи дӯстдоштаи шумо ман ба гузориши навбатӣ хотима мебахшам. сеҳатманду муваффақ бошед. хайр, бинандагони гиромӣ.